Наимҷони Сайдалӣ, ташаккур, бародари азиз, барои базми сартарошон. Дӯстони азиз, майдона кушод мекунем. Як, ду, се, як, ду, се, ҳама қафо истодем, дигар бисёр гап намезанем. Сартарошони асосӣ ина тарзи теғ лиси, ина лиси сартарошон. Ҳоли медура, янгам намешиносаша. Акай Наимҷон, дигар хел сартарошон нахома, худо гумш ки сара ба худо пускадане. Я чӣ мегум, ҳамиҷа мардими болшевик ҳамаш медонад, ки ман чанд сар трошдагиём, чанд ҳансима ғамдагиём. Главный, ҳамрӯз ҳансифои ман хирсанд боша, хушбахт боша. Ҳами ҳафта пас меброя. Сани главный, розӣ бошен. Як қарсак бари стари кал. Як қарсак барои Байзел, як қарсак ша. Муборак ша, зинда боши, Самандарҷон. Акай Наимҷон, хуш омадӣ. Ҳасани, як қарсак барои Ҳасани Чила шава, як қарсак шава. Ки додарҷон, мебахши, пок за гум шем, яқибтар биягда дар шорти ки сабқа. Шумоам як тараф безен, пок як тараф. Ҳамин майдона пок за васта кунен. Касе ки уси намеза, худо хунаш пури как шава. Ӯ тараф бе, ӯ тараф безен, пок за як тараф. Наимҷон, бачаи оча, хуш омадӣ. Бозам мувофиқи талаб шудагай якчанд таронаи. Домоду арӯси нозанинро ба ин тахти зебои деринтизор хайрамақдам мегӯем. Додари ман Самандар омада ба тахти зар, арӯси хушрӯ дар бар. Тӯй муборак, бародар! Як қарсак мезанем баробар барои додарам Самандар. Самандарҷон, муборак бошад ҳам тахт, ҳам бахт, ҳам хушбахтӣ. Аз ҳамаи хонадони Самандаршон аз фурсатҳо истифода бурда, ҳамаи шумо, ҳамватанон, ҳамдиёрон, ҳамсоягон, хешу таборон, хуш омаданд. Садқаи хоки потон шавам. Худо дар хонаи шумо ҳам хе тӯи тамошо шавад. Додаракҳои ман, худо, зандор шаванд, хоҳарои ман шудор шаванд. Аллоҳу акбар! Қафо месем 2 метр. Мо шумо гуфта омадем, худо шоҳидай, шуморо дӯст медорем. Агар не, Самандар уна сара тирошдай, дар хона свет дар кор нест, лампочка, свет умуман дар кор нест. Медура, хона рӯшан мешава, янга мебинеша, медура, тамом. Барои мо шумо гуфта ҳами базма ташкил кард. 3 метр қафо бебача. Ман инҷа чой нахӯрдесам, ош нахӯрдесам. Хола, дар нимоли гирбандат бикшама. Гудако қади янима истодем. Самандарҷон, бишин, тӯйит муборак шава, хушбахт шавӣ ҳамроҳи гуларӯси нозанин. Илтимос мекунам, майдона камтар кушодтар кунед. Хоҳарои ман, ҳамамон барои ободиами маърака омадем ку. Илтимос, ободгари ҷаҳони вайрон моем. Дунёи чӣ лозим аст, ки худ дунёем. Ду сатилак об биёрен, об бизанен, майдона чанг нашава, барои рақсабозии худмон. Ина хоҳаро майсалон красоты омадиян. Ака, э ака, замин об биза, одамора не. Самандарҷон, тахти баланди шоҳӣ шуҷоятон муборак. Дил метапази шодӣ, тӯи шодиятон муборак, саломат бошед. Аввал одаморо кушод ку, акай калонӣ, о одаморо кушод ку, тараф ку. Ба табрики Самандарҷон, додари ҳунарманди ман, обод мешавад маҳфил бо садои Шердил. Як қарсакай таҳи дил. Шердилҷон, марҳамат, додари азизи ман.